Ҳамватанои азиз, умедворам, ки яку яки шумо хуб, сиҳату саломат бошед, саломатитон хуб боша. Рости, ҳамин рӯз як дар Фейсбук, дар олами интернетҳо бигем, як навор чоп шид. Воқеанам барои камтар, агар мо фикр назари худмон ҳамчу як фардин, ҳамчу як мардин сарзамин тоҷикистонӣ мо агар нагем, воқеан дар пеши миллат, дар пеши Худо ва бандаш гунаҳгор мемонем. Хулас, узр, хулас, он чизе ки дар Фейсбуки ман партофтагӣ ҳастам, албатта ссылка шам зери ин навор мемонам. Як марди калонсол, мусфед бигем, аз 60 гузаштагӣ инсон ё аз 50 гузаштагӣ, 60 дарафтагӣ инсон, аз 60 гузаштагӣ аст. Аз амо раҳгардиёш ва аз амо афтандомшам маълум аст. Як духтари ёша гирифтааст. Ҳай, шояд фарзандош ягон мусфеда дар ягон ҷо кор кунад, як ду танга пул дошта боша. Баъзе инсонҳо аз набудани шароит ҳам хел духтарҳои ёши хичуна мебуроранд, дар ҳам хел мусафедҳо бигем ки метананд, калонсолода метананд ва аз пулмастӣ карда, гӯем ки намедонам, и аниқ занаш ё ҷидо шудагӣ аст, ё мурдагӣ аст. Кампир шида, бечора, мурдааст. Хулас, аз ҳама ҷои аламовараш ё бигем сахт расидагиш ҳамчун як фарзанди сарзамин барои ман ҳамин аст, ки ва бисёр хушҳолӣ мекард. Албатта, тӯи хушҳолӣ дорад, аммо чуҷа овардам, чуҷа, яъне духтари тоҷика ҳамроҳи набераш қати, шояд духтарак ҳамсол боша, ҳамсоли набераш боша. Яъне лоф мезанад, ки чуҷа овардам, чуҷа. Яъне маънои чуҷа чи аст? Маънои чуҷа яъне мирғ калон аст, на чуҷаш таранг, яъне тарангак овардам. Ва дар ҳолате ки ин мард зани худша, яъне зане ки гирифта истодааст, ва зани худша дар ҷомеа гӯем ки як тарангак менома, мисол гирем, як таранг овардам, чуҷо овардам, тангак овардам, ҳамин хел бигем, як лоф мезанад. Мегӯянд, зан худаш аслан номус ё имони инсон аст, виҷдони инсон аст, ки зана бояд чӣ кор кунӣ? Пинҳон бидорӣ, яъне аз аксар чизҳо дар пеши мардумам. Баъзе инсонҳо аз қатъи ҷурошонам занам итакат, занам утакат, занам хелай, занам хелай гап мезананд. Ман ҳамин чиза хиш надорам, барое ки ӯ зани тааст, барои тааст, мегӯем ки проблемаи внутренний хит аст, гап задан меги. Аммо ин марде ки ин кора карда истодааст, бигӯем ки чуҷо овардам, яъне тангак овардам хонамда, воқеан ҳам як бигем, аввалан ки ин танҳо барои як нафси ҳамун чанд рӯзаи худ аст ин кор. Ин барои зан мекунам гуфта гирифтагӣ нест. Сабаб чи аст? Сабаб, ӯ духтари ёш аст ва бигем ки калонсол аст, яъне синни солаш ба ҷое расидагӣ, ва ин ҳамон қуввати мардонагӣ 2 сол ё 3 соли дига аст. Охи, ҳамо аҳволи ӯро дида истоденам, хелам бибинед, худаш бигем ки охи маълум мешавад, ё ҳайки, ё бесту қурбону чандра, ё якм паласа бигим. Яъне ҳам қувваи мардонагии худшам ҳамин инсон, агар мо нигоҳ кунем, ҳамин 4 сол, 5 соли дига аст ҳамон, агар ки чизе боша набоша, баъд аз ӯи тамом мекунад. Ва ӯ духтари ёш аст, оли фардо ӯ мехоҳа, оянда дора, ӯ дилаш мехоҳа ишқ биварза. Як мусфед ба як духтар чӣ хел ишқ метавона биварзада? Бибинем, ман 38 солаям, баъзан ҷоро гап задам, гуфтам, ҳам хел чи аст? Хай, духтараш даже 25 сола, 24 сола духтар дора. Яъне ки мо ҳамо ҳамагӣ 10 сол разница доштем, 12 сол надоданам, гуфтанд ки духтари мада калонӣ мекунад. Бибинен, бечороха маҷбур мешаванд, амо нафс чиёшон, зиндагишон маҷбур мекунад. Ва худо, долбоёб айдашиман, худонола, дим паласа биромадааст, айру чил омада истодааст, як трассаи калон. Ана Умуман бигем, ки ӯ духтар як калонсол, марда калонсол аст ва бигем, ки духтари ёш аст. Фардо ишқварзӣ мехоҳад бикунад, ба мусфед чӣ хел ишқварзӣ мекунад? Чӣ хел ба як мусфед? Агар ӯ зан мегирифт барои ояндаи худаш ё барои мусфедиш да як пириш, ак представить кунем, 5 сол, 6 сол ё 10 сол баъд, 8 сол баъд ӯ полный рост ку айпо мемонад, ҷога да хоб меравад. Духтари, бигем, 28 сола, 29 сола бояд унамура чун шабушува тоза кунад. А як тараф мегӯянд, мо мусалмонем, имони мо аст, дини мо аст, бояд мард бояд ҷога да боша, бояд нигоҳ кунӣ. Мард бояд лоиқи худша бибинам, ки ҷода аст мард. Ҳамин марди аслӣ лоиқи худша мебина. О, 8 сол, 10 сол максимум разница дошта бошӣ, мисол гирем, 12 сол, это понятно аст, и чиз да понятно, и чиз, и чиза фаҳмида мешавад. Ҳамин хел аст, не ки намешавад. Ту бирай 70, 80 да бошӣ, 60 гузаштагӣ бошӣ, бирай як духтари 20 сола ё 19 солара, 21 солара, бигем, чӣ кор кунӣ, бигирӣ. Ин чиз туғрӣ намегирад. Чӣ кор мекунӣ? Фардо ӯ айшу ҷудо мешава, бо, бигем, тай дасти як кас дига мерава. Яъне ту ба умеди нафси худат просто ҳаёти як инсони дигара сӯзонда истодӣ, мусфед. Яъне ки ҳамин корҳо дар ҷомеаи мо ганда ганда, бигем, ки зиёд мешава. Ҳамин чизо дар ҷомеаи мо, дар ҷомеаи тоҷикии мо ганда зиёд мешава ин чиз. Ман бисёр, бигем, ки мутаассифона ман аҳамият додагӣ ҳастам. Синни солошон ба ҷои расидагӣ аст, моро ҳамин мардум таъриф кунад гуфта, мераванд, зани ёш мегиранд. Занаш мембира, мераванд, зани ёш мегиранд. О паданалат, худат мувофиқ занако бисёран. Агар гирифтанӣ бошӣ, мувофиқ худат да ҳамун синни солаш 50, 48, бигем, занако ҳастанд. Агар ту ки оила бикунам бугӯй, зан бикунам, оила бикунам, фардо ма, мисол, хай, чизе боша набоша, як ҷогаӣ мешавам, як ӯ намешава. Ӯ гулакак, ӯ духтарак, ӯ баъди 5 сол ё ки намедонам, аёзи гирифта, давление баланд шидагӣ, уже температура, касал. Ӯ дар ҷои ишқ биварза, қатити касалбозӣ кунад. Яънеш барои инсонҳое ки камтар пул пайдо мекунанд, бовар кунен, ҳаёти инсонҳо ку бозича мешавад. Ҳаёти дигар инсонҳо, ҳаёти бепуло барои пулдоро ку бозича мешавад. Бад чӣ хеле ки фавран барои нафси худшон, барои кайфияти худшон ҳамин чизҳоро истифода мебаранд. Бо бар ало дар майдон, дар даруни лои чал беномус намта гузашта истодааст. Бо чуҷа овардам, чуҷа лофзаниша бибин, мефаҳмӣ намера? Яъне ки ҳаёти инсона бозӣ даронда истодан. Ва ин чизо дар ҷомеаи мо бениҳоят зиёд аст, мутаассифона. Фақат қонун дар сари камбағал, дар сари як намедонам чиз дига, дар ин масъала қонун намеброранд, ки, мисол гирем, синни соли инсон максимал аз якдигар фарқ мекардагӣ то 10 сола бояд бошад. Синни соли инсон бояд 10 сол фарқ кунад максимум. Агар фарқ кунад, то 10 сола бошад, аз ӯ зиёд бояд набошад. Мисол гирем, да, як қонун, як инсонӣ бояд бошад ку. Як хел мусфед як бор сулфа бизана, чор бор гузу шайкунуш меброя. Рафтааст духтари ёша, барое ки барои фарзандош пул дорад. Биё, тама як духтари ёш битем. Мераванд, як духтараки ёша меоранд, як мусфед метанаш. Шумо представить кунед, худтон ҳамун ҷои духтар да бошед, шуморо як мусфед бигӯятон, чӣ хел мешед? На ишқ, на муҳаббат, на ҳавас, на орзу. Тамоми ҳаёти инсона мебарен, гур мекунен, да ҳамроҳи кайфи як, ба умеди кайфи як мусфед, як пиргуз мебарем. Просто ҳаёти як инсона таи хок мекунед. О, хай, зан мурд, ҳар як инсон ҳақ дорад зан гирифтанда. Не ки пури зане аст, ки, бигем, ки мувофиқи унам мусафед аст, мисол, 50 сола аст, 55 сола аст, мехоҳа оила куна, 45 сола аст, мехоҳа оила куна, мисол, мувофиқ аст, ҳамун мусфедда мувофиқ аст. Бахт ҷо ахса мезанан, ай кунуш гӯш меброя баъзеша, мефаҳме намера? Ёбани в рот, меравам, баъд наму хотири наму ки о нума падари ма бояд чикор куна, кайф куна. Охи онай тиро бара кайфи падарта фикр мекунӣ, ҳаёти як инсони дигара фикр намекунӣ. Шумо чӣ бозӣ доред? Яъне ҳаёти инсон чӣ мешавад? 4 рӯза кайфи падарат гуфта ҳаёти як инсона месӯзонӣ, як духтари дигара. Яъне ки мо то инаи дараҷа бигем аз ҳамун рамкаи инсонгарӣ, аз ҳамун ахлоқи одамгарӣ мо баромада рафтагӣ ҳастем, ки барои моро фарқ надорад, лиш ба кайфияти пака ма дорум ку любой кайфа бояд бикунам, ҳаёти любой инсона бисӯзонам, любой кора бояд бикунам гуфта, яъне ки чӣ кор мекунанд, мекунанд. Баъд бо чуҷа бибинен, о дадани ума бигом ақл медошт, ҳами гапа мегуфт дар амри ума бигом, охи қарм кард, бовар кунед. Яъне ки худи инсонҳо духтари тоҷика, духтари тоҷикистона бигем ки худи ҳамун инсонҳо ба ном чуҷаву, ба ном мирхчаву, ба ном молбозору ва ба ғайра номҳо бигем ки ном мегиранд. Худи ҳамин мардум худаш, бачаҳо худшон. Ё ки бибироен дар кӯча бибинен кадом аҳвола. Намерем одих кунем, дам бигирем, намефорад одих кунӣ. Мефаҳмӣ намеёрам? Яъне ки ин чизо бигем ки дар ҷомеаи мо, дар ҷомеаи мо хеле як чизе бигем ки рушд карда ҳаст. Иштибоҳ намекунем ки хеле калон васеъ паданала дар иҷа мондааст. Иҷа ҳама ремонт кардиян, кандиян, чӣ кор кардиян? Ман чӣ хел бигзарам? Ман гуфти ҳамун гапҳо ки ҳечша нафаҳмидам. Ин мардаки хуб иҷара тари кардааст, ҳамара кандааст. Ин мардаки хуб метониста бошад гузашта. Хай, ям омадааст як камаз дига тиқи дастқича дар иҷа. Бечора ранги ман рагум задааст. Хулас бигем ки умуман агар бигирем, нигоҳ кунем ва дар умум гап занем, яъне ки мо қадри худмона худмон поён мебарем, мо худмон худмона шарманда мекунем, худомон худомона масқара мекунем ва ҳаёти худмона худмон бебензин алову сар метиҳем. Яъне як инсон як мусфед ақл дошта боша, мега бес бачам, барои мара зан дар кор аст. Ман дар ӯ синни соле нестам ки ишқварзӣ кунам, кайф кунам. Ман температура дорам, ман давление дорам, ман касали дил дорам, ман пиздец кардагӣ одамам. Ман да як зан дар кор аст, зан ки то ки ба мара чӣ кор куна, як дору бита, як шав бихеза нигоҳам куна, як гузидам, як ридам гӯҳам биромад бушува, як бигем ки як короче говорят ку намедонам, полни раҳо маҳкама инҷа рис кардам. Ози ҳаминҷа ҳамонум қатишмо 2 минут чахчах кунам, баъд дальше мерам. Фаҳмидин? Ӯ бояд зан бигира. Минут. Доставамаш и паданала там биромада. Добра, добра. И парковкаи ё будааст, мега ки намон дар иҷа ки мо доставка дорем, мега бор омадааст, мега. Хулас бигем ки дӯстои азизам, короче, ё гирифтам ку гапа кайфша парондам партуфтам. Ку ё ку гапа кайфша парондам партуфтам. Короче, намедонам ё чӣ хӯрдан ё чӣ кор кардан ино. Хулас тараф намемонамш чизе боша боша. Хулас ҳамватанои азиз, яъне ки оянда падартона зан дода, хитун зан гирифтани, мувофиқи хитуна бояд бидонед. Ҳар як инсон бояд мувофиқи хича, границаи хича чӣ кор куна бояд бидона. Ва инсоне ки границаи хича намедона, инсоне ки мувофиқи хича намедона ва ба ҳамеди ду танга дорум гуфта чӣ кор мекунен, мехезен, ҳаёти як инсон қатъи бозӣ мекунен, тақдири як инсон қатъи бозӣ мекунен ва шумо гарантӣ наметиҳен фардо падартон мембра мемона. Ояндаи ӯ духта чӣ мешавад? Мисол, 28, 30 сола, 32 сола мешавад, чӣ мешавад ояндаш? Ояндаи ӯ чӣ мешавад? Кадоми шумо гарантия метен, ояндаи ӯда чӣ мешавад? Просто шумо ба умеди кайфи падартон гирифтесен я духтара. Ӯ бояд шав бихеза, ӯда дору бита, валерьянка ш бита, успокоить куна бояд, намедонам, температура кад, давление кад, ҳа, нигоҳ ки, касал шид, маззаш гирехт, биги, нигоҳ ки, мембра мусфеда шамолиш бите, скорый файрод ки. Охи, и духтари ёш аёли ида туғрӣ намегира и чизо. Я мувофиқи ҳамун падартона меёфтен, ҳамун синни соле ки мегӯем, 50 сола боша, намедонам, 48 сола боша, ҳадди ақал ай 40 боло боша, 40, 50 да боша, битениш падартон 60, 70 дай, нормально, ягон проблема надошт. Леки падартона бояд конкретно суд кардан дар кор аст. Кадоме ҳасти мусфеда, конкретно бояд бари ози судш кунӣ. Барои чи духтари тоҷик, тоҷикистониро мо чуҷо овардам гуфта, яъне тангак овардам, уже бигӯем ки як издеваться кардагӣ воришида истодааста. Саломат бошем, ки як ҷода омадам, ба худо, айси мошин омадааст, айси мошин омадааст, ин ё доставка доштия, намедонам, падар ё налат. Хулас, баъд дохил мешем, дар ин масъала гап мезанем.